ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри навбатии барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони тоҷикистон манзури шумо менамоем. дар студия бо шумо марҷуна шарипова. имрӯз дар кӯчаи борбади ноҳияи синои пойтахт муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 мавриди истифода қарор гирифт ки дар расми ифтитоҳи ин муассисаи таълимӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ иштирок намуданд. гузориши Наврӯзшоҳи Азизулло. 19 марти соли 2019 бо иштироки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи борбади ноҳияи синои пойтахт муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 мавриди истифода қарор гирифт. иншооти таълимӣ барои 1260 нафар дар ду баст пешбинӣ шудааст. арзиши умумии харҷномавии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 дар маҷмӯъ зиёда аз 14 миллион сомониро ташкил медиҳад. фармоишгари иншоот муассисаи давлатии маркази татбиқи лоиҳаи сохтмон ва муҷаҳҳазгардонии мактабҳо буда корҳои сохтмонӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ниагара ба анҷом расонида шудааст. боиси ифтихору сарфарозиёст ки имрӯзҳо таваҷҷӯҳи бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар рушди соҳаи маориф на танҳо сол ба сол, балки рӯз ба рӯз зиёда гашта истодааст. дар тӯли солҳои истиқлолият дигаргунӣ дар соҳаи маориф ба куллӣ назаррас аст. мо маорифчиёнро зарур аст ки ҷавобан ба ин ғамхориҳои пешвои миллат ҳарчи хубтару бештар сатҳу сифати таълиму тарбияро ба роҳ монем. мехоҳам сипосгузории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён намоям, чунки барои мо насли наврас чунин як муассисаи замонавӣ бо таҷҳизоти муосир барои боз ҳам баланд бардоштани сифати таҳсил бунёд карданд. мо аз ин ҳама дастгириҳои пешвои худ огаҳем ва маҳз дар рушди ҷомеа ва муаррифии меҳани хеш дар арсаи байналмилалӣ саҳмгузор хоҳем буд. шароити таълим дар муассиса бо назардошти талаботи замон фароҳам оварда шудааст. хонандагон метавонанд дар синфхонаҳои фаннии кимиёву физика ва биология бо озмоишгоҳ, синфхонаҳои таълими меҳнат барои духтарон ва писарон илмҳои дақиқу ҳунарҳои гуногунро аз худ намоянд. ما در این مکتب نه تنها تحصیل میکنیم بلکه به خود هنرهای ادرس بافی، گلدوزی، زردوزی، قالین بافی و غیره ها را از خود مینماییم. این هنرها به خود ما در آینده در کار میشوند. افتخار از آن داریم که در چنین مملکتی صاحب استقلال عمر به سر میبریم و وعده میدهیم که با تلاش‌های خود کسب‌های گوناگون را از خود کرده آینده خود را درخشان می‌گردانیم. جمهوری تاجیکستان واقعاً هم سرزمینی بهشت آسایشته و افسانه‌ای میباشد. خلق تاجیک با هنر و هنرمندی از ازل توجه خاصه داشت. این ما را وظیفه‌دار می‌کند با هنرهای اجداد خود بی‌اعتبار نباشیم. برعکس آنها را حفظ نموده بیاموزیم. барои баланд бардоштани қобилияти зеҳнии хонандагон синфхона барои бозӣ ва баргузории мусобиқаҳои шоҳмод низ мавҷуд мебошад. муҳаммадҷон ғаниев аз ҷумлаи наврасони боистеъдоде мебошад ки дар мусобиқаи шоҳмод миёни наврасони 6-солаи шаҳри Душанбе унвони чемпиониро ба даст овардааст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуд ки наврасони боистеъдод аз хурдӣ бояд дастгирӣ карда шаванд. آینده چمپیون جهان شدن میخواهم. ҳамчунин мактаб дорои синфхона барои инкишофи кӯдакон, утоқ барои ҳамшираи шафқат, ошхона, китобхона ва синфхонаи омодагии дифои ҳарбӣ мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити таълим таваҷҷӯҳи насли наврасро ба омӯзиши илмҳои дақиқ ва забонҳои хориҷӣ ҷалб намуд. истифодаи самараноки шароити мавҷуда метавонад ояндаи дурахшони насли наврасро таъмин намояд. дар баробари ғамхориву фароҳам овардани шароит аз ҷониби ҳукумати мамлакат бояд волидайн низ барои саводнок шудани фарзандони худ бетаваҷҷӯҳ набошанд.
корҳои сохтмонӣ дар бинои мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 моҳи апрели соли 2018 оғоз гардида буд ва қабл аз муҳлат ба анҷом расонида шуд. ساختمان مؤسسه تعلیمی رقم 99 در ناحیه سینای شهر دوشنبه با دستگیری به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی ماه اپریل سال 2018 آغاز گردید. مؤسسه برای 630 جای نشست در یک بست پیش بینی گردیده است. اینچنین دوره 27 صنفخانه با نظرداشت صنفخانه‌های فنی از جمله صنفخانه‌های کیمیا، فیزیکا، بیولوژیا، صنفخانه کامپیوتری، اینچنین صنفخانه بازی شахмат، صنفخانه ابتدایی حربی، تالار ورزشی، تعلیم مهنتی دخترانه و پسرانه عبارت است. عموما مسائل ساختمانی که در اینجا صرف گردید پرره استحصال وطنی می باشد و مؤسسه با صفت بلند ساخته به استفاده داده شد. خرسندی ما خوانندگان حد و کنار ندارد، چونکه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان تمام غمخواریشان را به ما نسل نورز روانه کرده است و با غمخواری پرشرف اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان یک قطار مکتب‌های زمانوی با صنفخانه‌های با تکنیک و تکنولوژی حاضر زمان جایگزینیده شده به استفاده داده شده است. جواباً به این غمخواری سرور ملت ما خوانندگان وعده می‌دهیم که مکتب را با بهای خوب و اعلا ختم نموده متخصصان بالیاقت و صاحب کسب شده در آینده برای خلق و وطن خود خدمت‌های ارزنده خواهیم کرد. дар гузашта ин муассисаи таълимӣ хонандагонро то синфи 4 ба таҳсил фаро мегирифт. бо назардошти зарурат дар доираи иқдомҳои созандаи раиси шаҳри душанбе рустами эмомалӣ бинои нави муассисаи таълимӣ бунёду ба истифода дода шуд. мебаъд хонандагони ин маҳаллаи ноҳияи синои пойтахт дар шароити замонавӣ донишҳои муосирро аз худ мекунанд. ҳамчунин хонандагон метавонанд дар толори барҳавои варзишӣ ба солимгардонӣ машғул шаванд. толори варзишии иншоот 450 метри мураббаъро дар бар мегирад. бинои замонавии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 99 аз 3 ошёна иборат буда дар маҷмӯъ дорои 27 синфхонаи бо айёнияти хониш муҷаҳҳаз мебошад. иншоот бо системаи ягонаи гармидиҳӣ пайваст буда камераҳои назоратӣ дар ҳар як ошёна ва атрофи он насб карда шудаанд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни суҳбати самимӣ ҳозиринро ба муносибати ҷашни наврӯзи аҷам ва ифтитоҳи бинои нави муассисаи таълимӣ шодбош гуфта омӯзгоронро бо истифода аз шароити мавҷуда барои боз ҳам баланд бароштани сифати таълим муаззаф намуданд. зимни суҳбат дар бораи фазилатҳои наврӯз таваҷҷӯҳи ҳамагон ба анҷоми корҳои ободонӣ ва саҳмгузорӣ дар тозагии маҳалли зист ҷалб карда шуд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон таъкид намуданд ки ҳукумати мамлакат дар даврони истиқлолияти давлатӣ ба масъалаи баланд бароштани сифати таълиму тарбия эътибори аввалин дараҷа дода дар бин баъда низ тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. моҳи феврали соли 2017 ҳангоми мулоқот бо роҳбарону фаъолони шаҳр дастур дода будам ки дар муддати 3 сол яъне то соли 2020 дар шаҳри душанбе 25 муассисаи нави таълимӣ сохта ба истифода дода шавад. яъне проблемаи соҳаи маорифи шаҳр пурра бояд ҳаллу фасл гардад. дар доираи татбиқи ин супориш ҳоло бо ҷалби сарчашмаҳои гуногуни маблағзорӣ ва аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ бунёди 22 муассисаи таълимӣ бо беш аз 40 000 ҷои нишаст идома дорад. идомаи бунёди ҳамин гуна муассисаҳои замонавии таълимӣ дар асоси сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва дар доираи ғамхориву таваҷҷӯҳ ҷиҳати таъмини ояндаи дурахшони насли наврас сурат мегирад.
امروز همچنین در ناحیه فردوسی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس شهر دوشنبه رستم امامعلی به فعالیت زواد استحصال اتوبوس آغاز رسمی بخشیدند. فعالیت کارخانه مذکور با مقصد قانونی نمودن طلبات امروزه جمهوری تاجیکستان با محصولات استحصال نموده و صادرات نمودن آن به کشورهای منطقه می باشد. گزارش خبرنگاران ما. امروز اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با رئیس شهر دوشنبه رستم امامعلی در ناحیه فردوسی با فعالیت زواد استحصال اتوبوس‌ها آغاز رسمی بخشیدند. ساختمان کارخانه مذکور در اساس دستور و سپارش‌های سرور دولت از جانب جمعیت دارای مسئولیت محدود اکی اویستا اتومات اندستری به اتمام رسانده شد. جمعیت همچون شرکت مشترک از جانب شرکت وطنی جمعیت دارای مسئولیت محدود اویستا گروه و شرکت تجارتی ترکی اولیشم تأسیس داده شده بهره رسیدن به هدف ملی اعلان کرده در سمت صنعت‌کنانی کشور راه اندازی شده است. کارخانه مشترک اقتدار استحصال اتوبوس‌ها را در یک سال تا 300 عدد رسانیده شماره کارمندان از حساب متخصصین محلی نکم از 200 نفر خواهد شد. حجم سرمایه‌گذاری برای بنیاد و براه ماندن خط استحصال واسطه‌های نقلات جمعیتی مسافربر 90 میلیون سومانی را در بر می‌گیرد. در کارخانه مذکور 6 خط استحصالی موجود است: خط کفشرگری، خط تهرنگمالی و روپوشکنی، خط رنگ‌وبارکنی، خط بسته‌بند مکانیکی و الکتریکی و خط نظارت نهایی صفت. هر یک خط استحصالی با تکنولوژی پیشرفته و معاصر مجهز گردانده شده است. قابل قید است که 200 عدد اتوبوس‌های خریدار نموده مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه با شرط بندوبست می‌بندد در حدود کشور از جانب متخصصان کارخانه مشترک اکی اویستا اتومات اندستری انجام داده شد. امروز در کارخانه متخصصان برای بلندبرداشتن ملکه و آموزش تجربه بین‌المللی به جمهوری ترکیه سفربر گردیده از رفت استحصالات اول تا به اتمام رساندن استحصال اتوبوس‌ها و دیگر نمود واسطه‌های نقلیات از آموزش گذشتند. من اشرعلیف اکبرعلی مهندسی همین کارخانه اکی اویستا ما کفشرگران برقی در مدت معین در ترکیه رفته تجربه آموزی خود را دوام دادیم، اما آموختیم همون تجربه که ما می‌خواستیم آموختیم. اومده در وطن خود در این کارخانه اکی اویستا با نفوذ تاجیکستان کار و فعالیت داریم و ما جوانان پیش از همه از جناب عالی محترم امامعلی رحمان مینتداری خود را بیان می‌نماییم که چونین کارخانه خوش‌طرز و زمانوی به ما بنیاد کرده ایستاده، ما در اینجا کار و فعالیت می‌نماییم. من مرادجان مراد مهندسی شرکت اکی اویستا در خط رنگ تعامل کنی و روپوشکنی کار فعالیت دارم. این آرزوی دیرینه من بود که در چنین شرکت کار فعالیت کنم. این دستگیری به واسطه پیشوای ملت است که ما آرزوی خود را عملی کرده ایستاده‌ایم و ما جوانان با باور کامل گفته می‌توانیم که برای پیشرفت دولت خودمون صاف‌دلانه خدمت کنیم. محض بلندبرداشتن سویه و ملکه متخصصان محلی برای سری وقت بندوبست و طبق ترتیب مقرر گردیده سپردن اتوبوس‌ها به کارخانه‌های کمونالی شهر دوشنبه امکان پذیر گردانید. و این زمان مدت یک سال است که شماره اتوبوس‌های تحویل یافته و در حدود کشور بندوبست گردیده در خط‌سرهای پایتخت به خدمت رسانی حمل و نقل ساکنان و مهمانان پایتخت روانه گردیده است. من مهندسی ساحه صفت کارخانه اکی اویستا ایام‌الدین خیرالدین امروز به همگان
همگان معلوم است که در تمام جهان یعنی تکنولوژی معاصر بسیار پیشرفته است و باعث خرسندی است که از جمله در جمهوری ما هم این گونه زوادها فعالیت خود را به راه ماندند و این همه توسط دستگیری‌های پیشوای ملت است که ما به این دستگیری نائل گردیدیم و ما از آن خرسند هستیم که متخصصان تاجیک هم چنین کارها را به راه ماندند و تمام کارگران این کارخانه با تکنولوژی معاصر مجهز هستند و تمام کارها با سطح صفت و استاندارد بین المللی در اینجا به انجام میرسد. автобусҳои бандубаст шуда ва истеҳсолшаванда мутобиқ ба меъёрҳои стандарти байналмилалии евро 5 дорои муҳаррики ширкати бонуфузи мерседес бенз ва мутаҳаррики ширкати олмонии заран фабрик инчунин тамом қисмҳои эҳтиётӣ ва васлу насбшаванда бо кафолати махсус ва сифати баланд аз ширкатҳои номдори аврупоӣ ва туркӣ харидорӣ карда мешавад. طبق نقشه در نظر داشته شده است که مرحله به مرحله 5 نمودی واسطه نقلات جمعیت مسافربر استحصال کرده شود. در مد اول اتوبوس‌های داخل شهری با درازی 12 متر و با گنجایش 98 نفر مسافر که در آن 26 جای نشست و 72 جای غیر نشست استحصال می‌گردد. یکی از خصوصیت‌های رقابتناک اتوبوس‌های استحصال شونده در آن است که همه مدل‌های اتوبوس تمغه اکیا با استفاده از تکنولوژی معاصر استحصال کرده می‌شود که این با کم نمودن وزن عمومی آورده رسانده از این جهت صرفه‌کنی خراجات سوزشواری و حفظ محیط زیست اینچنین مهلت استفاده برای اتوبوس‌ها زیاد می‌گردد. اتوبوس‌ها با 5 کامرای نظارتی و 2 اکران نمایش دهنده تجهیزات گرمی و خنک دهنده مجهز گردانده شده است که برای بی‌خطری و بر هوا حمل و نقل مسافران خدمت رسانی می‌نماید. در نظر داشته شده است که مرحله به مرحله استحصال میکرواتوبوس‌ها و ماشین‌های بارکش نیز به راه مانده می‌شود. Tacikistan Cumhurbaşkanı Sayın İmamali Rahmanov'un yönlendirmeleriyle корхонаи мазкур дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар самти саноатикунонии иқтисодиёти мамлакат дар асоси созишномаи тарафайн миёни ширкатҳои акия аз ҷониби туркия ва авесто гурӯҳ аз тоҷикистон сохта шуд. бо таъсиси ширкатҳои фаръии хориҷӣ барои истеҳсоли қисмҳои автобус ки аз 2200 қисм иборат аст машғул мешаванд ки ин ба соҳаи саноат дар тоҷикистон ба таври назаррас таъсир хоҳад расонид. бинои бунёдшуда бо тарҳи замонавӣ ва истифода аз масъулаи сохтмонии аълосифат аз ҷониби сохтмончиёни маҳаллӣ ба анҷом расонда шуда дар маҷмӯъ масоҳати хатти истеҳсолии корхона 12000 метри квадратиро ташкил медиҳад. бунёду аз навсозӣ бино на танҳо дар хатти истеҳсолӣ балки барои кормандони корхонаи муштарак низ тамоми шароитҳои хуб фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла ошхона барои 300 нафар, маҷлисгоҳ, ҳуҷраи либоскашӣ бо ҷивонҳои алоҳида барои ҳар як корманд, таваққуфгоҳ ва бунгоҳи тиббӣ ташкил карда шудааст. фаъолияти корхонаи муштарак бо мақсади қонеъ намудани талаботи имрӯзаи ҷумҳурии тоҷикистон бо маҳсулоти истеҳсолнамуда ва содирот намудани он ба кишварҳои минтақа мебошад. ба фаъолият оғоз кардани заводи истеҳсоли автобусҳои мусофирбар дар сиёсати давлати тоҷикистон баҳри татбиқи ҳадафи дигари ҳукумат ва махсусан пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар роҳи табдил додани тоҷикистон ба кишвари саноатӣ гоми устувор мебошад ва ин ҳадафи ҳукумат марҳила ба марҳила татбиқ карда мешавад. боиси ифтихор аст ки имрӯз аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон корхонаи истеҳсоли воситаҳои нақлиётӣ мусофирбарӣ ва боркаш ифтитоҳ гардида расман ба истеҳсол шурӯъ намуд. ширкати яки авесто автомотив индастри фаъолияти худро аз январи соли 2018 оғоз намуда ҳамчун ширкати муштарак аз ҷониби ширкати ватании авеста гурӯҳ ва ширкати ёлашивии ҷумҳурии туркия таъсис дода баҳри расидан ба ҳадафҳои миллӣ эълон гардида дар самти саноаткории кишвар роҳандозӣ шудааст. ҳамчунин имрӯз аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди авесто гурӯҳ лоиҳаи корхонаи истеҳсоли хубурҳои шишапластикӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон бо ҳузури президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон маърифӣ карда шуд. сохтмони корхонаи истеҳсоли хубурҳои шишапластикӣ дар ҳамбастагӣ бо яке аз ширкатҳои машҳури ҷаҳонӣ дар ин самт ширкати туркӣ суперлюдборо амалӣ карда мешавад. хубурҳое ки ҳангоми амалинамоии лоиҳаи мазкур истифода мешаванд асосан аз хориҷи кишвар харидорӣ мегардиданд. бо назардошти рушди устувори иқтисодиёти мамлакат ва васеъшавии шаҳру ноҳияҳо зарурати аввалин дараҷа ба азнавсозӣ ва барқароркунии шабакаҳои таъминоти аҳолӣ бо оби ошомиданӣ ва канализатсия инчунин таъминоти майдонҳои кишоварзӣ бо об ба воситаи пойгоҳҳои обкашӣ ба миён омадааст.
инчунин қубурҳои шишапластикӣ ба фишори баланд тобовар буда оташбардор мебошад. Барои истеҳсоли қубурҳои зикргарда асосан маҳсулоти зерин аз ҷумла қумии кварсӣ, нахи шишагин ва қатрон зарур мебошад. Боиси тазаккур аст ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон конҳои қумии кварсӣ хеле зиёд ба назар расида, дар навбати худ аз ин намуди қум истеҳсол намудани нахи шишагин низ имконпазир аст. ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди Авесто Гру ҷиҳати сохтмони корхонаи истеҳсоли қубурҳои шишапластикӣ ёддошти тафоҳумро бо ширкати туркии Суперлюдборо ба имзо расонда дар молатҳои наздик корҳои сохтмониро шурӯъ менамоянд. дастгириҳои пайваста пешои муаззами миллат аз бахши хусусӣ муроводот сохта як лоиҳаи ҷадид вобаста ба сохтмони корхонаи истеҳсоли қубурҳои шишапластикиро роҳандозӣ намоем. имрӯз лоиҳаи мазкур муаррифӣ гардид ва ман боварӣ комил дорам ки бо дар назар дошти ба самти инноватсиякунӣ ва санъаткунонии ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқи чунин лоиҳаро равонад гардидааст. дар муддатҳои пешбинӣ гардида онро татбиқ менамоем. бояд қайд намуд ки тибқи нақша корхонаи мазкур дар майдони 4 гектар сохта шуда иқтидори истеҳсоли он дар як сол то 150 километр қубурро ташкил медиҳад. диаметри қубурҳои истеҳсолшаванда аз 300 мм то 3000 мм-ро ташкил менамояд. дар корхонаи мазкур зиёда аз 50 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин хоҳанд шуд. истеҳсолоти мазкур ба пуррагии ворид ивазкунанда буда ҳангоми ба иқтидори пурра баромадани истеҳсолот имконияти содирот намудани маҳсулоти корхона ба кишварҳои ҳамсоя пайдо мегардад. имрӯз роҳбари ҷумҳурии Татаристони Федератсияи Россия Рустам Минниханов бо сафари корӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон ташриф овард. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе меҳмони олиқадро муовини сарвазири мамлакат Азим Иброҳим ва дигар шахсони расмӣ истиқбол гирифтанд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо роҳбари ҷумҳурии Татаристони Федератсияи Россия Рустам Минниханов ки ба Тоҷикистон бо сафари корӣ ташриф овардааст мулоқот намуданд. маҷмӯи ҳамкориҳои дуҷонибаи Тоҷикистон ва Россия дар ҳама соҳаҳо аз ҷумла шарикии минтақавӣ бо ҷумҳурии Татаристон қаноатбахш арзӯбӣ карда шуд. бо назардошти шароит ва имкониятҳои мавҷуда соҳаҳои саноат, нақлиёту коммуникатсия ва комплекси агросаноатӣ аз самтҳои ояндадору тақвиятбахшанда робитаҳои дуҷониба маънидод гардида изҳори боварӣ карда шуд ки бо сайу талошҳои муштарак хусусан робитаҳои мустақими доираҳои иқтисодӣ ва тиҷоратӣ ҳамгирии Тоҷикистон ва Татаристон бо сатҳу сифати беҳтар расмида мешавад. барои ба роҳ мондани ҳамкориҳои дуҷониба дар соҳаҳои истихроҷи канданиҳои фоиданок, саноати нафту газ, коркарди маҳсулот, саноати вазнин, сабук, кимиёвию сохтмонӣ ва дорусозии ҳавасмандӣ зиёд зоҳир карда шуд. аз имконоти бузурги таъминоти бозорҳои Татаристон бо меваю сабзавот ва полизиҳои аз лиҳози экологии тозаи Тоҷикистон ёдовар шуда ҷонибҳо муҳимияти ҳамкориҳои байни минтақаҳои Тоҷикистон ва Татаристонро дар соҳаи кишоварзӣ таъкид намуданд. баргузории форуми соҳибкорони Тоҷикистон ва Татаристон воситаи хуби густариши ҳамкориҳои дуҷониба дар соҳаҳои мавриди таваҷҷӯҳ ба хусус сармоягузорӣ, истеҳсолоти саноатӣ, комплекси логистикӣ ва агросаноатӣ, бонкдорӣ, муҳоҷират ва тандурустӣ маънидод гардид. барои рушду тавсеяи ҳамкориҳои дуҷониба ҳамчунин истифодаи имкониятҳои минтақаҳои озоди иқтисодии Тоҷикистон, бунёд ва таъмини фаъолияти паркҳои технологӣ дар Тоҷикистон, таъсиси биржаҳои муштараки меҳнатӣ ва омодасозии мутахассисони соҳибтаҷриба барои соҳаҳои гуногуни иқтисодию иҷтимоии Тоҷикистон зарур шумурда шуд. ҷонибҳо ҳамчунин доир ба имкониятҳои фаровони рушди ҳамкориҳои дуҷониба дар соҳаҳои сайёҳӣ, илму маориф ва фарҳанг табодули афкор намуданд. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, муовини якуми раиси ҳукумат, вазири молияи Федератсияи Россия, ҳамраиси комиссияи байниҳукуматии оид ба масъалаҳои иқтисодӣ Антон Силуановро ба ҳузур пазируфтанд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози мулоқот таъкид карданд ки мо ба таҳкими муносибатҳои минбаъдаи афзалияноки дӯстию ҳамкорӣ байни Тоҷикистону Россия аҳамияти махсус медиҳем. нақши комиссияи байниҳукуматии оид ба масъалаҳои иқтисодӣ ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои дуҷониб аз ҷумла созишномаҳои қаблан имзошудаи ҳамкорӣ ба рушди муносибатҳои тиҷоратию иқтисодӣ ва баррасии барномаи рушди ҳамкории иқтисодии ҷонибҳо барои то соли 2021 барои таҳкиму тавсеяи муносибатҳои шарикии ду кишвар афзоиши ҳаҷми гардиши мол муҳим арзӯбӣ гардид. таъкид шуд ки айни замон сохтори муомилоти молҳои мамлакатҳои мо захираи ашёи хом боқӣ мемонад ва мо бояд барои диверсификатсияи он кӯшиш ба харҷ диҳем. дар ин робита пешниҳод гардид ки бояд механизми сода кардани
افزودани نفوی دسترسی مال از تاجیکستان به بازار روسیه تهیه کرده شود. همکاری فعال در سمت سرمایه‌گذاری جهت تأسیس کارخانه‌های مشترک ضرور شمرده شد. روسیه تا حال شریک پیشرفت اقتصادی تاجیکستان باقی میماند. حجم گردش مال بین دو کشور در سال گذشته بیش از 1 میلیارد دلار آمریکایی را تشکیل داده. سرمایه روسیه به اقتصاد تاجیکستان از 1.6 میلیارد دلار آمریکایی بالا رفت. جانب‌ها برای همکاری فعال در ساحه استخراج و کارکرد معدن از جمله صنعت سبک و خوراکواری، سوزشواری، انرژتیک و کمپلکس‌های کشاورزی، رشد همکاری در بخش‌های مالیوی و کردیت، در ساحه نقلیات، لوجستیک، تکنولوژی‌های اطلاعاتی، کمیونیکاسیا و سیاحت اظهار آمادگی کردند. تحکیم رابطه‌های فرهنگی، گومانیتاری، معارف و مهاجرت مهنتی از موضوع‌های دیگری ملاقات بود که مورد بررسی عمیق قرار داده شد. ادامه اخبار. جشن نوروز خجستپا که تاریخ بیش از 1000 ساله دارد در گوشه کنار عالم از جمله در تاجیکستان که وطن نوروز است با استفاده از رسم آیین‌های ملی، عنعنه‌های نیاگان و رمز و نشانه‌های خاص تجلیل کرده می شود. ساکنان ناحیه ظفرآباد نوروز را با عنعنه‌های مردمی که سالیان زیاد نگاه داشته شده است با شکوه و شهامت استقبال گرفتند. گزارش همکاران ما. наврӯзи оламафрӯз таърихи беш аз 5000 сола дошта ҳамчун рӯзи нишоту осудагӣ, оғози кишту кори баҳорӣ ва эҳёи табиат дониста мешавад. аз пайдоиш то ба имрӯз ин ҷашни ҳумоюнӣ дар байни мардум вобаста ба расму оинҳои маҳаллӣ таҷлил карда мешавад. сокинони ноҳияи зафаробод омодагиҳоро ба истиқболи наврӯз аз тозаву озода намудани хонаю ҳавлӣ, кӯчаву хиёбон оғоз намуданд. марди деҳқон бо омадани баҳори зархез бо нияти гирифтани ҳосили фаровон техникаҳои кишоварзиро омодаи кор менамояд. занону духтарони соҳибҳунар бошанд ба истиқболи наврӯзи оламафрӯз ҳунарҳои аз қадим то ба имрӯз расидаро рушд мебахшанд. бонувон маҳсули дастони худро аз қабили сӯзанию рӯйҷо, рӯймолу тоқӣ, маҳсулоти кандакорӣ, нонҳои калони армуғонӣ, чапотиву гирда, хӯрокҳои миллии оши бурида, қурутоб, самбусаҳои алафӣ ва дигар номгӯи таомҳои миллиро барои меҳмонон пешниҳод менамоянд. аввалин иди наврӯзӣ ин хушбахтона дар деҳаи мо ҳаст, деҳаи самҷони ноҳияи зафаробод. шукрони ваҳдат имрӯз ба мо ин эҳёҳои суннатиро, яъне иди сада, иди меҳргон, иди наврӯзро дубора эҳё намуданд. зикр гардид ки маҳз бо дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти олии мамлакат ҷашни наврӯзи хуҷастапай ба олам муаррифӣ гардид ва дар баробари мардуми соҳибтамаддуни тоҷик ин ҷашни баҳору сарсабзиро сокинони сайёра низ бо фараҳу шодӣ истиқбол мегиранд. дар ин рӯз маҳсули дасти ҳунармандон, кадбонуҳо ва занону духтарони соҳибзавқи деҳаи самҷон ба намоиш гузошта чорабиниҳои оммавии ҷангу куштагирӣ ва фарҳангӣ доир карда мешавад ва кормода намудани техникаи кишоварзӣ ва маъракаи кишту кори баҳорӣ оғоз карда мешавад. чун анъанаи ниёгон баргузории гӯштини миллӣ анҷомбахши чорабиниҳои наврӯзӣ гардид. дар майдони гӯштин баробари соҳибони майдон паҳлавонон аз шаҳру навоҳии вилояти суғд ва ҷумҳурии ҳамсояи ӯзбекистон низ ширкат варзиданд. ғолибони гӯштини миллӣ бо тӯҳфаҳои арзишманд сарфароз гардонида шуданд. бахшида ба сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон тадбирҳои ободонию созандагӣ дар ноҳияи балҷавон вусъат ёфта аз 375 иншооти банақша гирифта шуда кор дар 65 иншоот бо маром идома дорад. биноҳои сохташаванда дар асоси шаҳрсозию меъмории муосир бунёд карда мешаванд. гузориши ҳикматулло ҳусейнзода. ба истиқболи ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи балҷавон корҳои ободонию созандагӣ вусъати тоза мегирад. ҳоло дар ноҳия бо дастгирӣ ва маблағзории ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷалби соҳибкорони маҳаллӣ 375 иншоот ба нақша гирифта шудааст. айни замон корҳои сохтмони кор дар 65 иншоот идома дорад ки зиёда аз 150 нафар коргарон бо ҷои кор таъмин мебошанд. барои осон намудани мушкилоти ин ноҳияи дурдасти мамлакат бунёди чунин иншооти наву замонавӣ муҳим аст, зеро дар онҳо шароитҳои зарурии кору фаъолияти доимӣ фароҳам мегардад. яке аз талаботи имрӯза дар соҳаи сохтмон мувофиқ ба талаботи шаҳрсозиву меъморӣ бунёд намудани иншооти замонавӣ аст. арзиру сохтмончиён ба сифати корҳо низ диққати аввалин дараҷа медиҳанд. бо мақсади рушди иқтисоди миллӣ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахши хусусиро дастгирӣ намуда дар ин самт тадбирҳои муҳимро амалӣ менамояд. ин иқдом соҳибкоронро водор месозад ки дар вусъати корҳои созандагӣ ва бунёдкорӣ саҳми бештар гузошта бо таъсиси корхонаҳои хурдумиёна ҷойҳои нави кориро фароҳам оранд. дар иҷрои ин кор саҳми соҳибкори маҳаллӣ Шуҳрат Тешаев хеле назаррас аст. биное ки мебинед аз ошинои иборат мебошад. ошинои мазкур аз кошунаи худ
хусусан маркази хизматрасонӣ, мағоза ва сартовшхона мебошад ки бинои дуюм бошад, ошхона мебошад, бинои сеюм ва меҳмонхона ташкил медиҳад ки зиёда 20 нафар бо ҷои хоб таъмин мегарданд. айни ҳол 20 нафар бо ҷои кор таъмин ҳастанд. маҳсулоти сохтмонӣ мерасад. баъди ба истифода додани ин бино зиёда аз 40 нафар бо ҷои кори доимӣ таъмин мегардад. ҳамаи ин тадбирҳои ободониву созандагӣ дар марказ ва деҳоти ноҳияи Балҷон имконият медиҳад ки сатҳи зиндагии мардум беҳтар гарда, як гӯшаи диёр боз ҳам ободу зебо гардад. ҳикматулло ҳусейнзода аз ноҳияи Балҷони вилояти Хатлон барои барномаи ахбор. дар чанд деҳаи ҷамоати деҳоти 5 ноҳияи ҷайҳун дар доираи иқдоми якҷоя ҳал мекунем. амалҳои ободониву созандагӣ идома дошта, мақсад таъмини шароити мусоид ба зиндагии шоистаи мардуми деҳот мебошад. худододи Раҷаб ва Искандари Саид гузориш медиҳанд. фазои мусоиде ки имрӯз маскуни деҳу рӯстоҳои меҳани азизро фаро гирифтааст, ин пуштибонии амиқи мардуми созанда аз пешниҳоди роҳбари давлат оиди дар 3 соли охир иваз кардани пироҳани кӯҳнаи деҳу рӯстоҳо мебошад. мазмуни зайл дар яке аз деҳоти ҷамоати 5 ноҳияи ҷайҳун рӯшан эҳсос мегардед. аз хурд то бузург ба хотири арҷи ҷашнҳои дар пеш истода, яъне наврӯзи ватану дар мазмуни баланда шоиста истиқбол гирифтани 30-умин солгарди истиқлолияти давлатӣ якдилона камари ҳиматро мустаҳкам баста ба амалҳои даст мезананд ки манфиати умумро таъмин месозад. деҳаи сомонӣ замоне чароғон шуда буду бо гузашти солҳо инфраструктураи ин ришта имрӯз раванди беҳсозиро тақозо дорад. дар ин амали хайр, яъне чароғон кардани раставу кӯчаҳо, аз ду канори роҳ сохтани ҷӯйборҳои бетонӣ ва шинонидану сабзондани ниҳолҳои сояфкану ороишӣ ба нақша гирифта шуда, масъулин аз кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи ҷайҳун ташаббускори ин маърака буда, мақсад доранд ки ҳар як амал бо сифати баланд анҷом пазирад. кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи ҷайҳун низ дар ин радиф дар деҳаву маҳаллаҳои ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ҳудуди ноҳия корҳои ободонӣ ва созандагиро дар асоси намун аксияи ҳизбии якҷоя ҳал мекунем ба роҳ мондааст. сар карда дар ҳамин деҳа пеш аз ҳама анамун ҷӯйборҳое ки мардум аз амун ҳамчун оби ошомиданӣ истифода мебаранд, яъне ки таъмир карданд. сокинони маҳаллаи Сомонӣ бо ифтихор иброз доштанд ки анҷоми ҳама кори бузург аз нуқтаи хурди он оғоз мегардад ва ободии деҳа дар маҷмӯъ ободии меҳан аст. як иқдоми дигаре ки имрӯз миёни мардуми некору савуҷӯ маъмул гашта истодааст, ин сарфи маблағи нияти хонаи худо аст ки эшон ба хотири савоби бештар барои манфиати умум сарфаш месозанд. Пир Муҳаммад Хоҷаев аз ҳамин гуна ашхос буда дар доираи 80 000 сомонӣ кори хайриро ба анҷом расонид. як чанд маблағе ки барои ҳаҷ рафтан ҷамъ карда будем, ҳамин маблаға хостем ки дар ҳамин ободонӣ қишлоқҳои худму мақсад сарф масраф кунем. ҳай зиёда ин ҳамин 1.5 километр забрҳое ки мо канда истодем 80 000 сум пул мешавад. инамира мо нарафтем барои ҳамин ободонӣ деҳа амира сарф карда шуда. як маънии мақбули ин иқдом сари он мазмун қарор мегирад ки воқеан мардуми ватандор бо дарки баланди масъулият якҷоя ба пой хеста пушти татбиқи амалҳои созанда мешаванд. дар деҳаи замини нав заҳбуру закашо тоза карда нашуда буданд. хушбахтона аз тарафи соҳибкорон ин зиёда аз 1.5 километр заҳбуру закашо имрӯз тоза карда шуда истодаанд ки аз онҳо ду деҳа ба оби нӯшокӣ ва полезӣ таъмин мегарданд. мавриди зикр аст ки зери шиори аксияи якҷоя ҳал мекунеми кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ҳама гӯшаҳои ноҳия нақша доранд, амалҳои дигари ба ин мавзӯъ рабт доштаро низ дар тӯли солҳои минбаъд роҳандозӣ намоянд. Худододи Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Ҷайҳун, ахбор. бинандагони гиромӣ, бо ресани иттилои тоза шуморо ҳамкоронамон дар нашри минбаъдаи ахбор ошно хоҳанд кард. хайр, саломат бошед.